дар компания Фабрилик беғарз ай ойлико бонусо боз стартовая программа ҳаст. Ман стартовая программа вақташда пропускат кардагим ғалтидагим ва то ҳозир 4 сол шуд ки ман пушаймонам ки барои чӣ ман стартовая программада иштирок накардам. Стартовая программа чӣ хеле ки шумо бинед, якум шаге ки шумо дар компания регистрация мешавед, ҳар каталог алиш мешавад. Мисол мо падарка мегем, яъне ки и падарка нест, не ки копейк мебиёд, 90% арзон мебиёд. Якум каталог ки шумо регистрация мешавед, метавонед наставникотона пурсед ки чия дар ҳамон каталога ана барои шумо дар стартовая программа. Дуюм шагиш шумо анемихи средствое ки барои тозагии хонаи падарка мегиред. Сеюм шагиш духиёе ки дар шумо махқулаи 30 мг падарка мегиред. Чорум шагиш кремо барои уход за лицом падарка мегиред. Панҷум шагиш боша косметика барои зебогии худон падарка мегиред. Вақти шумо дар компания Фабрилик регистрация мешавед ва шагора чӣ хеле ки условияш қатъи наистагиа шумо мегузаред, ва шумо падаркотона ҳар каталог дастрас карда гирифтан мегиред. Каталоге ки шумо наметонед мисол заказ карда, шумо метонед ки бағалтен неки вастанавид карда мешавад. Иҷа аробо қатъи наистагиа бисёр ваёда ва шумо тоҷики хастем фаҳмем ки шумо метонед ки ними шага бигзаред 275 сомон да заказ кунед, цена каталог шумо нархи сирха месупоред. 275 сомон кишед, шумо ҳами набори ними 4 та наборе ки барои тозагии хона шумо ҳамира дар 45 сомон мегиред. Агар шумо полни шага бигзаред 550 сомон да цена каталог шумо заказ кунед, шумо ҳами набора 14 сомон да мегиред. Шумо да 90% арзон мебиёд. ҳар як ами шага шумо ҳами хаки гузаштен падаркотона гирифтан мегиред. Я пропускат накунед духтаро, барои ки компания дар иҷа маҳсулотои ай ҳама чизои зарурӣ барои зиндагии моро барои мо дар иҷа дастрас кардаги ба нархи копейк дастрас кунед ва дар буҷети зиндагии худтон фоидаи калон биёред. Шумо агар ҳамин чизро ай компания Фабрилик ҳам нахаред, ай бозоро, ай магазино мехаред, дар компания чизе качественни, фирмини, сертификати ҳалол қатъи дастрас карда метавонед.